Салом алейкум, апай Шавли Гулхузра. Мо через Узбекистон, Самарқанд билет гирифтем. Мо омадем инами аэропорт Вунукувада. Мардум ҳам ҳаминҷа ҷамъ шид. Мардума гуфтанд ки айҷа самолёт намепара, ай шер метавон мепара. Бон ҳаминҷа автобус заказ кардагиян. Мардума автобус хати аэропорт шер метавон будесан, айҷа мега мепаранд. Амира апаш расонавӣ кинем ки мардуми тоҷик ҳам хеле азоб дар намона. Яъне ҳаминҷа қариб 3-4 соат шид мардум дар ҳаминҷа автобус ждат кесай. Мардум ҳаминҷа ховуш бурдай занак ҳам аст, ина кӯдаки майдаам дар дастҳои занако. Амира апа расонавӣ кинем, мақсад пешай билета гирифтан. Кадом давлате ки билет мегиранд аниқш кунанд, мақсад ки ай кадом аэропорт мепара. Моро гуфтан аэропорт Вунукова. Инҷа омадем, бо полни гирифтан аэропорт Шереметовашкан. Ина мардум ҳама дар ҳаминҷа дар болои пол занакои гулакдор, ҳомила, пиру кампир ҳама ин ҳаминҷа ждат кесаина. Ҳама ин амира бояд ки аэропорт Шереметов баранд.